Toyota Camry соли барориш 2008. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, мана титроник. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, сӯзишвориш газ, бензин гуфтосия. Ҳозир пробегашон мефаҳмем. Си мегум, кани чӣ мегам? Соҳибаш медонад ко? Соҳибаш си? Не, дур набе. Ин ҳолати салони кафои мошин, ва хеле кашои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 2.4, сӯзишвориш газ, бензин дӯстони азиз, газаш евро 4, расходаш 10 литр ва қариб 85-90 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Ёдовар мешавем, бартер ивазам мешунад. Телефон барои маълумот 92 277 77 11. Hyundai Sonata соли барориш 2010. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш ва электроника, дутта сиденьяҳои пеш обогрев, боз сиденьяҳо кожаный сиёҳ мебошад, коробкаш автомат, титроник дӯстон, ва инҷа CD плеер, монитор дорад, калиташ чӣ хеле ки дида истодед старт стоп. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 211 000 километр пробег. Бомаш панорама мебошад. Сиденьяҳо боз ҳам кожаный, ҳам сиденьяҳош лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин, сиденьяҳои қафошам обогрев сиденья дӯстон. Мотор 2, сӯзишвориш бензин, расходаш 8-8.5 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Нархи мошин 105 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 725 10 05. Lexus GS 350 соли барориш 2010 дӯстони азиз. Ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, ман ин сиденьяҳо гарму хунук дӯстони азиз. Инҷа монитор дорад, CD плеер дорад, ҳама наворотҳои ин замона. Калиташ старт стоп, мана. Пробегашам ҳозир мефаҳмем. Ҳай пробег ҳозир маълум не, то ҳадди имкон мефаҳмем. Сиденьяҳош кожаный мебошанд, боз ман ин сиденьяҳо лифт дӯстони азиз. Ва инҷа люкам дорад. Ва ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед, бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 3.5, сӯзишворӣ бензин, расходаш 10-11 литр ва 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 858 86 80. Ласети соли барориш 2009 дӯстони азиз, мошин вагон мебошад. Ман ин намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, менинҷа центр замок дорад, CD плеер, монитор, пробегаш 123 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденьёш кожин мебошад, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 35 00 32. Honda CR-V соли барориш 2007, дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, дутта сиденьяҳои пеш обогрев, менинҷа CD плеер дорад, коробкаш автомат, дӯстони азиз. Пробегаш 60 пробег 547 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин ва инҷа люкам дорад, сиденьяҳо кожини мебошанд, бо сиденьяҳо лифт, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолатош бисёр хуб. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, расходаш 10 ва 100 мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 115 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 774 59 99. Некси соли барориш 94. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ин багажаш мене балонҳои газаш ҳаст. Дохили салон 4 электро, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 236 000 километр. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, нархи мошин 17 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 400 02 18 25.